Манчестер Юнайтед баъди эраи сэр Алекс Фергюсон замони хуберо надидааст. Имрӯз ки Тен Хаг ронандаи даста шудааст, новбаста аз ҳолатҳои чанд моҳ пеш буда, даста оҳиста-оҳиста пора-пора шуда истодааст. Айби ин ҳама нокомиҳо Тен Хаг аст ё ягон мушкилии дигар ҳам вуҷуд дорад? Мо дар бозиҳои ҳафтаи гузашта танҳо як Юнайтедро дидем ки он ҳам Ньюкасл буду бо ҳисоби калон девҳои сурхро шикаст дод. Дар Лигаи Қаҳрамонҳо баромади Манчестер тамоман мисли чушпано гашта. Онҳо ба қавле аз гурӯҳ набаромаданд ва больше не с улицы гуфти гапо. Ин натиҷаҳо ҳунари мураббигии Тен Хагро зери суол мебарад. Бозингарони даста ҳам дигар хомӯш истодан намехоҳанд ва аллакай норозигӣ баён доранд. Хабарҳо ҳам ишора мекунанд ки қисми зиёди даста аз сармураббигии кали Тен Хаг розӣ нестанд. Ин аз назар дур набуд, зеро дар гузашта ҳам зери роҳбарии Олигунар Сулшер ва Мауриньо ҳам ин гуна ҳодисот рух дода буданд. Яъне акнун гуфтан сари вақтӣ мешавад ки Юнайтед сармураббӣ нав кофта истодааст. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо помакоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Тен Хаг шахсан ба ҷалби бозингарони нав нақши калон бозида буд. Акнун ҳамон бозингарон шикоят доранд ки тамринҳо маъное надораду корашон фақат давидан шудааст. Ин ҳам ҳақиқат дорад дӯстон, вале дақиқияти мушкилӣ ба касе маълум нест. Ҳар ҳафта қопча гапу чапи нав оиди ин даста мебарояд. Дигар ба касе рафти бозию навкориҳои ин мардак ҷолиб нест. Тибқи гузориши бархе аз рӯзноманигорон, бозингарони ботаҷриба аз ҷалби футболбозони нави ҷавон ҳайратзада шуданд. Охир барои чӣ сарфи калон карда бо 72 миллион евро бозингаре харид ки ҳатто голе дар Премер-лига задан наметавонад. Антони ҳам ки дар майдон ва берун аз он қурбашро гум кардааст, дар ин рӯйхат аст. Канораш бошад Вайгост ки 2 гол дар 31 бозӣ заду халос. Ҳамчунин Мейсон Маунт баъди омадан гӯё дар сояи ғафз истироҳат дорад. Ин чор харидҳо ба бархеҳо писанд набуду нест ва ин категория футболбозон хело зиёд шуда истодаанд. Тен Хаг чӣ дар сар дорад худаш маълум аст, вале дастаи ӯ тағйиротҳои ҷиддӣ талаб мекунад. Мушкилии дигари ӯ дар идоракунии даста мебошад. Аз омаданаш ва мушкилӣ бо Роналду доштан худаш нишон дода буд ки ё ӯ хело баақл аст, ё тамоман аз ақл бегуна. Вақт нишон дод ки ӯ бо ҳама чунин муносибат доштааст. Тен Хаг ба ҷои қасос гирифтан бояд бештар ҳамдигарфаҳмӣ бо бозингарон дошта бошад. Характери бадаш сабаб гашт ки ба ӯ лақаби сагро диҳанд. Рафаэл Варани номдор баъди аз ҷароҳат баргаштанаш дигар ҷое дар ҳайат надорад. Ҳимоятгари фаронсавӣ аз худ дараки калон дода буд, вале як муносибати хунук бо мураббӣ сабаб шуд ки дақиқае ҳам дар майдон нагирад. Нафаре ки косаи сабраш лабрез шуду дилашро холӣ кард, ин Ҷейдан Санчо мебошад. Ӯ ба танқиди мураббӣ оиди тамринҳо ҷавоби дағале доду ба ҳама рӯйрост ибрози назар намуд. Баъдан аз узрхоҳӣ саркашӣ кард ва мураббӣ бошад Санчоро аз ҳайат тамоман берун кард. Хурдан ва бо даста буданам барояш иҷозат нест. Ин бечораро дар академияи даста ҳам роҳ намедиҳанд ки ба дигарон фикрҳояшро паҳн накунад. Ин худкори ахмақист, чун Санчо нақши калидӣ дар бозиҳои даста дошт. Тактикаи Тен Хаг дигар кор намедиҳад. Ӯ бошад ба қасосгирӣ аз бозингарон банд аст. Натиҷаҳои даста ба фикрам дигар барояш муҳимам нест. Юнайтед аз гурӯҳ дар Лигаи Чемпионҳо набаромад ва дар чоргунаи Англия ҳам нест. Ба гузашта нигариста гуфтан зарур аст ки вақти истеъфои Тен Хаг наздик шудааст. Сабку усули ӯ ки дар Аякс буд ин ҷо кор намедиҳад. Ба фикри шумо кӣ ҷойгузини Тен Хаг дар Юнайтед мешуда бошад? Оё даста боз ба қуллаҳои баланди худ бармегардад ё не? Ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.